Рӯзи ҷумъаи муборакро барои шумо, бинандагони азиз, табрик мегӯям ва умедворам, ки дар ин рӯз шумо хуб бошед. Ва воқеан ҳам ин рӯзи хайру сахо ҳаст ва рӯзи тақдими муҳаббат аст. Фикр мекунам, ҳар яке мо бояд кӯшиш кунем, ки дар ин рӯз ба якдигар меҳрубон бошем. Ва боварӣ дорам, ки имрӯз низ, чун рӯзҳои қаблӣ, моро дар суҳбати имрӯза ҳамроҳӣ хоҳед кард. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам, чун ҳамеша дар хидмати шумо. Ҳоло дар Прага соат расо 7 аст ва дар Душанбе соат 10. Хуб, шурӯъ мекунем аз боду ҳаво. Имрӯз ҳавои Душанбе офтобист. Ҳамин ҳоло 13 дараҷа гарм аст ва дар давоми рӯз ҳарорат то 17 дараҷа хоҳад расид. Ҳавои Москав, пойтахти Русия, бошад, абрӣ, аммо бебориш пешгӯӣ мешавад. Субҳ гармӣ 14 дараҷа ва баъдан 16 дараҷа хоҳад буд. Дар Прага, Ҷумҳурии Чех, ки мо аз ин ҷо бо шумо азизон суҳбат мекунем, ҳаво абрӣ аст ва интизор меравад, ки гармии ҳаво ба мисли Москав 16 дараҷа шавад. Хуб, акнун рӯ меорам ба хабарҳое, ки дар даст дорам, ва фикр мекунем, ки шумо ҳам ҳоло таваҷҷӯҳатон ба мост. Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба унвони раиси ҷумҳури Русия Владимир Путин дар робита бо марги даҳо нафар дар як тирандозии коллеҷи шаҳри Керчи Қрим изҳори ҳамдардӣ кард. Дар ин барқия гуфта мешавад, ки хабари фоҷиабори ҳалокат ва захмӣ шудани одамон ба арсари амали даҳшатангези зӯроварона дар коллеҷи политехникии шаҳри Қрим бо андӯҳи гарон дарёфтам. Тасаллияти амиқ ва ҳамдардиамонро ба пайвандону наздикони ҳалокшудагон изҳор дошта, ба тамоми захмишудагон шифои ҳарчи зудтарро таманно дорем, омадааст дар барқия. Дар натиҷаи як тирандозии ҷавони 18сола дар коллеҷи Керч дасти кам 21 нафар кушта ва даҳҳо тан маҷрӯҳ шуданд. Сабабҳои даст ба чунин амал задани ин ҷавон ҳанӯз маълум нест, тафтишот идома дорад. Ва изҳори ҳамдардии Эмомалӣ Раҳмон ба Путин дар робита бо ин фоҷиа дар ҳолест, ки, масалан, соли 2014 Қрим аз ҷониби Русия ғасб шуд ва ҳукумати Тоҷикистон ҳеҷ гоҳ нагуфта буд, ки ин минтақаро ҳамчун бахше аз ҳудудҳои Русия эътироф мекунад. Хуб, дар идомаи мавзӯи президенти Русия, рӯзи гузашта Владимир Путин бо сафари дурӯзаи давлатӣ ба Тошканд сафар кард. Бори охир Путин дар соли 2016 баъд аз марги Ислом Каримов ба ин ҷумҳурии сернуфузи Осиёи Марказӣ ташриф оварда буд. Тахмин мешавад, ки дар ҷараёни ин сафари раҳбари Русия ду кишвар бо маблағи 20 миллион доллар созиш имзо хоҳанд кард. Аз ҷумла Русия маблағгузории нерӯгоҳи барқии ҳастаӣ дар ғарби Ӯзбекистонро бар дӯш хоҳад гирифт. Дар давоми 2 соли раҳбарии Шавкат Мирзиёев ислоҳоти муҳими сиёсиву иқтисодӣ амалӣ шуда, баъзе сиёсатҳои мутаассибонаи Каримов канор гузошта шуданд ва Ӯзбекистон дарҳояшро барои сармоягузориҳои хориҷӣ ва туризм боз кард. Барои Москав Ӯзбекистон бозори хуби маҳсулот аст. Содироти асосии ин кишвар ба Русия нерӯи корӣ мебошад. Тахминан 2 миллион муҳоҷири кории ин ҷумҳурии аксаран мусулмоннишини Ӯзбекистон дар Русия кор мекунанд ва даромадашонро барои аҳли оила ба ватан мефиристанд. Пешбинӣ мешавад, ки имрӯз Владимир Путин ва Шавкат Мирзиёев дар маросими бо тантанаи гузоштани хишти аввали сохтмони нерӯгоҳи барқии ҳастаӣ ширкат кунанд. Ин лоиҳа 11 миллиард доллар нарх дошта, соли 2028 ба анҷом мерасад. То кунун бояд гуфт, ки дар Осиёи Марказӣ чунин нерӯгоҳ вуҷуд надорад. Бармегардам ба хабарҳои Тоҷикистон. Бонки Аврупоӣ бозсозӣ ва рушд 11 муассиса ва афроди алоҳида аз Тоҷикистонро ба далели тақаллубкорӣ ва муомилаҳои ғайриқонунӣ то соли 2020 аз ҳаққи ҳамкорӣ бо ин бонк маҳрум кардааст. Тамоми ин афроду муассиса ва корхонаҳоро бонк ба феҳрасти ба қавли сиёҳ ва ё феҳрасти таъсисоти ғайриқобили эътимод ворид намудааст, ки ҳақ надоранд ба иҷрои ҳеҷ яке аз тарҳҳои муассисаи байналмилалии молӣ ҷалб шаванд. Хуб, Меҳроби Хуҷанд, Хуҷандро, Ҷамъияти саҳомии Роҳи Ваҳдат, Суғдтехносервис аз ҷумлаи ширкатҳое ҳастанд, ки то соли 2020 ҳақ надоранд ба тарҳҳои Бонки Аврупоӣ бозсозӣ ва рушд наздик шаванд. Ширкат ва ҷамъиятҳои саҳомии мазкурро барои он танбеҳ доданд, ки барои ҳадафҳои ношоиста бо дигар тарафҳо муомила карданд. Дар Бонки Аврупоӣ бозсозӣ ва рушд ба дархости Радиои Озодӣ дар бораи сабабҳои хоси маҳрум кардани ин муассисаву афрод аз ҳамкорӣ гуфтанд, дар бораи ширкату афроди алоҳида шарҳ намедиҳанд. Вале дар посухи катбии сухангӯи бонк Антон Усов ба Радиои Озодӣ омадааст, ки ҳар ширкату афроде, ки ҳангоми иҷрои тарҳҳои бонк дар фаъолиятҳои мухолиф ба сиёсатҳои Бонки Аврупоӣ бозсозӣ ва рушд саҳм мегирад ё бо тарафи саввум даъво дорад, ё аз ҳаққи ҳамкорӣ бо дигар муассисаҳои байналмилалӣ маҳрум шудааст, ба феҳрасти Таъсисоти ғайриқобили эътимод шомил мешавад. Яке аз мутахассисони огоҳ аз қазияи танбеҳ гирифтани ин ширкатҳо ба Радиои Озодӣ гуфт, баъзе аз ин муассисаҳо ҳангоми иҷрои тарҳ санадҳои қалбакӣ пешниҳод кардаанд ва ё бо зиёд нишон додани қимати баъзе аз маҳсулот пули зиёдтар ба даст овардаанд. Баъди тафтиш ва маълум шудани қонуншиканиву муомилоти ғайриқонунӣ, Бонки Аврупоии Бозсозӣ ва Рушд бо қабули қароре ҳамаи онҳоро аз иҷрои тарҳҳо дур кард ва онҳо то соли 2020 иҷоза надоранд ба ҳеҷ яке аз тарҳҳои бонк ҷалб шаванд. Ҳарчанд дар бораи муомилаҳои алоҳида чизе гуфта нашудааст, аммо дар яке аз ин ширкатҳо, Ҷамъияти саҳомии Хуҷандро, дар соли 2016 додситонӣ сӯистифодаи маблағҳоро ба маблағи даҳҳо ҳазор сомонӣ ошкор кардааст. Додситонӣ мегӯяд, ҳангоми тафтиши фаъолияти ин ширкат дар соли 2016 маълум карданд, ки корхона ба ҳайси таъмиркунандаи роҳҳо бо маблағи беш аз 6 миллион сомонӣ кор анҷом дода ва раҳбарони он аз роҳи гаронтар нишон додани масолеҳву сохтакории санадҳои хароҷот беш аз 81 ҳазор сомониро аз они худ карданд. Танбеҳи Бонки Аврупоии Бозсозӣ ва Рушд 11 муассисаву афроди алоҳидаи Тоҷикистонро на фақат аз ҳамкорӣ бо ин созмон маҳрум мекунад, балки оқибатҳои сахттар ҳам дорад. Бар асоси як мувофиқатномае, ки байни муассисаҳои байналмилалии молӣ имзо шудааст, ҳеҷ яке аз ин ширкатҳо ҳақ надоранд ба тарҳҳои бонкҳои байналмилалӣ, ки дар Тоҷикистон иҷро мешавад, саҳм бигирад, аз ҷумла дар тарҳҳои мисли Бонки Ҷаҳонӣ, Бонки Осиёи Рушд ва дигар муассисаҳои молӣ. Хабаргузории Спутник менависад, ки дирӯз дар додгоҳи шаҳрии Серпухов байни Александр Сёмин ва волидони Ҳувайдо Тиллозодаи 5-сола, ки тобистони имсол таҷовузу баъдан кушта шуд, ҷанҷоли лафзӣ сар задааст. Тавре ба Спутник вакили дифои хонаводаи Ҳувайдо Ольга Устюжина хабар додааст, дар рафти мурофиаи додгоҳӣ Александр Сёмин нисбати падари Ҳувайдо густохонаву тамасхурона муносибат кардааст. Холааш низ чанд маротиба сӯи Абдусалом Саидов, падари Ҳувайдо, писхан зада гуфтааст, ки зерҳимояи мо гунаҳгор нест, ҷинояткор шумоед. Додгоҳ баъди қироати қарораш дар бораи тамдиди муҳлати ҳабси пешакии фикри Сёминро дар ин маврид пурсон шудааст. Сёмин дар ҷавоб гуфтааст, ки худро бад ҳис карда, ниёз ба табобат дорад ва наметавонад дар ҳабс бимонад. Падари Ҳувайдо аз шунидани ин суханони қотили эҳтимолии фарзандаш гуфтааст, аҳволат бадтар шавад. Ба гуфтаи вакил, баъди он ки суд барои чанд лаҳза барои қабули қарор аз толор берун шудааст, ҷанҷоли лафзиро холаи Сёмин бо Абдусалом идома додааст. Ӯ фарёд кашидааст, ки зерҳимояи мо гунаҳгор нест, ҷинояткор шумоед, таҷовузкор низ худатонед. Баъди раду бадали тарафҳо шӯришгаронро аз толор берун карданд. Додгоҳи шаҳрии Серпухов қарор кардааст, ки муҳлати боздошти гумонбар дар қатли Ҳувайдо ба 2 моҳи дигар тамдид мешавад. Ҳафтаи оянда як мурофиаи додгоҳии дигар баргузор мегардад, ки дар он масъалаи санҷиши дубораи ҳолати рӯҳии муттаҳамро баррасӣ мекунанд. Хуб, ёдовар мешавам, ки Ҳувайдо Тиллозода рӯзи 22 июл дар назди хонаашон дар шаҳри Серпухова дар вилояти Москав ғайб зад ва ҷасади ӯро субҳи 23 июл дар як борхалтаи варзишӣ дар наздикии ҳамон маҳал пайдо карданд. Ба қавли мақомоти интизомии Русия, дар ҷасади кӯдаки 5-сола осори таҷовузи ҷинсӣ мушоҳида шуд. Бо иттиҳоми таҷовуз ва қатл Александр Сёмини 27-сола, яке аз ҳамсоягони хонавода дар Москав, дастгир шуда, то ба ҳол дар ҳабси пешакист. Хуб, нигоҳе меандозем ба хабарҳои дигар ва қабл аз ин ба ҳамаи шумо азизон, ки ҳамин ҳоло ба мо пайвастед, дуруд мефиристам ва фикр мекунам, ки то чанд дақиқаи дигар бо мо хоҳед буд. Вазорати умури дохилии Тоҷикистон мегӯяд, нафареро боздошт карданд, ки дар латтукӯби шадиди ҳамсари дуюмаш муттаҳам мешавад. Аз ин сокини шаҳри Бохтар Сайфиддин Давлатов ном мебаранд. Дар вебсайти ин вазорат омадааст, ки Давлатов ҳамсари дуюмаш Сафар ва Тахминаи 30-соларо бераҳмона латтукӯб кардааст. Ин ҳодиса шаби 6 октябр, замоне ки Давлатов маст будааст, рух медиҳад. Дар гузориш аз ҷумла омадааст, ки дар пайи латтукӯб бо дастгоҳҳои барқии гармкунанда аз қабили кипятильник ва плитаи барқӣ рӯву бадани ҳамсарашро сӯзонда, бо алмос ва ё лезвияи ришгирӣ рӯяшро теғ зада буридааст. Тахмина Сафарова ҳамсари дуюми Давлатов буда, се фарзанд доранд. Давлатов мегӯяд, ба ин амал ба ҳангоми мастӣ даст зад ва пушаймон аст. Алайҳи Давлатов бар асоси моддаи 117 Кодекси ҷиноии Тоҷикистон парванда оғоз гардида, тафтишот дар ин замина идома дорад. Рӯ меорам ба Суғд, вилояти Суғд. Дар ҳоле ки солҳои охир дар Хуҷанд биноҳои истиқоматӣ зиёд бунёд шудаву харидори онҳо кам аст, бисёр тоҷирон ба фурӯши насияи насияи хонаро оварданд. Нахустин эълонҳои фурӯши хона аз харидор даъват мекунад, ки омодаанд хонаро насия бидиҳанд ва ба тадриҷ пули онро бигиранд. Садҳо сокини Хуҷанд ва шаҳрҳои дигари Тоҷикистон бо сабаби камбуди пул дар даст ва буҳрони бонкӣ маблағ надоранд, ки пули хонаро якбора пардохт кунанд. Муомилаи харидору фурӯшандаро дар забони қонун ва бонк ипотека меноманд, вале дар Тоҷикистон, ки ин низом рушд накардааст, ҳоло ба тарзи насия хонаҳо харидаву фурӯхта мешаванд. Ҳоло дар маркази вилояти Суғд нархи як метри мураббаъ хонаи нав муодили 250 то 650 доллар аст. Оҷонсиҳои фурӯши манзил мегӯянд, ин нарх назар ба 2 ё 3 соли пеш пасттар мебошад. Биноҳои навбунёд зиёд аст, хонахар кам. Садҳо эҳтиёҷманд дар бахши манзил ба умеди гирифтани манзили бепул худро номнавис карданд, вале ҳукумат ба ангуштшумор нафарони хушбахт манзил ҳадя мекунад. Маҳмудҷон Ҳомидов, корманди оҷонсии Эҷод, ки ба хариду фурӯш ва иҷораи манзил сару кор дорад, мегӯяд, ба насия фурӯхтани манзили зисти биноҳои бисёрошона бо эътимоди байни фурӯшанда ва харидор сурат мегирад. Бархе ҳуқуқшиносон ин гуна муомилаҳои пуливу молиро ғайриқобили қабул мехонанд ва мегӯянд, дар чунин ҳолатҳо ҳуқуқи ҳарду ҷониб нақз мешавад ва дар сурати пеш омадани мушкил ё фоҷиае мисли марги хонахар маълум нест, ки кӣ омода мешавад қарзи ӯро пардохт кунад. Ҳамчунин маълум нест, ки то куҷо ду ҷониб ба созиши лафзии байни худ ҳосилшударо ҳадди ақал дар идораҳои нотариалӣ расмӣ ва бар асоси забонхат қонунӣ мекунанд, чунки ҳолати дар надодани маблағ муттаҳам шудани шахси хонахар ҳам вуҷуд дорад. Дар умум, ҳуқуқшиносон ба чунин муомилаҳо розӣ шудани мардумро машварат намедиҳанд, чунки дар ниҳояти амр барои худи онҳо гарон тамом мешавад ва ё хатарҳои ҷонӣ ҳамро метавонад ба бор орад. Вазорати умури дохилии Тоҷикистон хабар дод, ки нафареро бо иттиҳоми дуздии даҳо метр аз ноқилҳои гаронбаҳои ширкати Тоҷик Телеком дастгир кардаанд. Ба гуфтаи вазорат, боздошт баъди он сурат гирифт, ки намояндагони ширкат ба шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Кӯлоб бо аризаи шикоятӣ муроҷиат карда ва гуфтаанд, ки 4 моҳ пеш, дар моҳи майи имсол, шахси номаълум 70 метр ноқилро бо арзиши 13 816 сомонӣ дуздида ғайб задааст. Ба гуфтаи вазорат, як сокини 27-солаи шаҳр ба дуздӣ муттаҳам мешавад ва ноқилҳоро аз хонаи ӯ пайдову мусодира кардаанд. Маълум нест, ки чаро мақомоти Тоҷиктелеком баъди таъхири 4 моҳа ба мақомоти интизомӣ дар бораи ин дуздӣ хабар додааст. Хуб, бинандагони азиз, дар ин бахши суҳбат рӯ меорем ба мавзӯи зиндагии зане, ки дар яке аз деҳҳои Ҳисор бо шаш фарзандаш дар вагон ва дар шароити ногувор ба сар мебарад. Манзурам тақдири Зуҳро Сайфуллоева аст, ки 2 рӯзи пеш ҳамкорони мо дар бораи ӯ гузориш омода карда буданд. Баъди нашри ин гузориш теъдоди зиёди корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ изҳори омодагӣ карданд, ки барои ин оила кӯмак расонанд. Аз ҷумла аз ҷониби шумо низ, бинандагони азиз, мо паёмҳои хеле зиёд гирифтем ва то ҳанӯз ҳам мегирифтем, ки аз мо рақам ва суроғаи ин занро пурсидед. Албатта, боиси хушҳолист, ки шумо азизон дар нисбати тақдири ин хонавода бетафовут нестед ва талош доред саҳми худро барои беҳтар шудани рӯзгори онҳо бирасонед. Ин воқеан шоистаи таҳсин аст. Аммо мутаассифона, дар ин байн ба истилоҳ ноҷавонмардоне пайдо шуданд, ки бо сӯистифода аз мушкилоти ин оила суратҳисобҳои қалбакии бонкиро дар шабакаҳои иҷтимоӣ таблиғ доранд. Ба маълумоти шумо мерасонам, ки ин суратҳисобҳо ба хонаводаи ниёзманд ҳеҷ рабт надоранд ва бо мақсади кӯмак ба Зуҳро Сайфуллоева ҳаргиз ба ин суратҳисоб маблағ нагузаронед. Суратҳисобҳое, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ таблиғ мекунанд, дар асл дар бонкҳои Русия боз шуданд. Аз ин хотир ҳаргиз ба ин фиреб бовар накунед. Дар навбати худ ман ба онҳое, ки ба ин қаллобӣ даст мезананд, мегӯям: ин рафтори шумо берун аз чорчӯби инсоният ва мардист. Набояд аз хайрхоҳии мардум сӯистифода кунед ва пулҳои онҳоро ба ҷайби худ андозед. Ва зимнан, бинандагони азиз, ҳамкорони мо имрӯз низ меҳмони ин хонавода мешаванд ва мунтазир бошед, мо як гузориши муфассали дигарро дар ин бора аллакай ба шумо пешниҳод мекунем ва барои шумо мегӯем, ки чӣ гуна як гузориши Радиои Озодӣ тавонист дар як шабонарӯз зиндагии ғайриинсонии ин хонаводаро ба куллӣ тағйир бидиҳад. Ва як хабари варзишӣ ҳам дорам, бинандагони азиз. Дар мусобиқаи қаҳрамонии футболи Осиё миёни ҷавонони зери 19 сола, ки аз 18 октябр то 4 ноябр дар Индонезия барпо мегардад, барои чор роҳхат ба қаҳрамонии ҷаҳон 219 16 даста дар чор гурӯҳ мубориза мебарад. Дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон бо раҳбарии сармураббӣ Мубин Эргашев дар мусобиқаи қаҳрамонии футболи Осиё 2018 дар гурӯҳи Д бо тимҳои Чин, Малайзия ва Арабистони Саудӣ рақобат мекунад. Ҳамаи бозиҳо бо ширкати футболбозони ҷавони тоҷик дар варзишгоҳи Патриот Сандрабагаи шаҳри Бокаси доир мегардад. Аз ҳар гурӯҳ дудастаӣ ба чорякфинал мебаранд. Агар мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон ба даври чорякниҳоӣ роҳ ёбад, он гоҳ бо яке аз дастаҳои гурӯҳи С: Ветнам, Кореяи Ҷанубӣ, Австралия, Урдун рӯбарӯ мешавад. Ба ҳайати дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон дар мусобиқаи қаҳрамонии футболи Осиё 2018 дар Индонезия 23 бозигар, се дарвозабон, нӯ ҳимоятгар ва ҳашт ним ҳимоятгар ва се ҳамлагар ҳам дохил мебошанд. Хуб, дар ин бахши суҳбат, бинандагони азиз, чун маъмул рӯ меорам ба як хабари дигар ва ё ин ки гӯям ба як мавзӯе, ки ҳар рӯз шумо аз мо мепурсед. Бозам қурби асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон аст. Хуб, мо низ акнун кӯшиш мекунем, ки ҳар рӯз барои шумо дар ин бора бигӯем. Имрӯз Бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро ин гуна муайян кардааст. Мутаваҷҷеҳ бошед: 1 доллари амрикоӣ баробари 9 сомониву 42 дирам аст, 1 евро баробари 10 сомониву 83 дирам. Аммо, муҳоҷирони тоҷик, як хушхабарӣ ҳам дорем барои шумо. Имрӯз қурби рубли русӣ каме боло рафтааст ва 1000 рубли русӣ баробари 143 сомониву 40 дирам шудааст. Хуб, умедворем, ки аз ин ҳам баландтар мешавад ва ба манфиати шумо хоҳад буд. Хуб, ташаккур мегӯям аз яки шумо, азизон, ки бештар аз 15 дақиқа ман, Шаҳлои Гулхоҷаро, дар субҳи ин барвақт ҳамроҳӣ кардед ва бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон ошно шудед. Рӯзи шумо ба хайр бошад ва фаромӯш накунед, ки ҳамаи шуморо ман дар пахши сархати хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон баъд аз 3 соат дигар мунтазир мешавам бо хабарҳои тоза. Ва баъд аз ин боз мо барномаи хабарӣ дорем.